Ҳама хобада шо. Озод мебиёд видео. Шумо дурояд дусако? Алло. Не, занг назада. Ту буд дадрун? Салом алайкум ба ҳама дӯстон. Салом бародари тоҷик. Пас кун. Коля таджик зан мебурад. Медонам. Подписаться. Исмоил, чӣ шайтонӣ кардем, бра? Хоб намерам. Рутсиё, шайтон. Чӣ шайтонӣ кардем, ку навис? Номард бисёр. Хелеша гӯш накохи. Ин мара гуфтеста. А, бахшиш. Салом алайкум. Ва алайкум вассалом. Шӯхит мекунам, акаҷон. Салом ака, чӣ ҳол дорӣ? Шукронаи Аллоҳ, ҳолам хуба. Я падаланати қирғиз 45 ҳазора диздаги ҳавая кофтест. 45 ҳазора я қирғиз амрӯз дизда мешавад. Ая бародара. Салом ака, чӣ ҳол дорӣ? Салом. Меҳроҷ, салом. Салом ака, сози хубӣ? Ай Мурманск. Навистестам. Зинда бошӣ бародарҷон, ай худи Мурманск. Дунё бевафо. Салом алайкум, брат, сози хубӣ? Родной, эфирда 3000 одам мешид ҳоли. Чо карда? Видео нестай, брат, видеоя намондестем дигар видеоро ба ҳамин хотир. Ҳама вақт дурӯғ. Салом, сози хубӣ, тинҷи ака. Шукронаи Худо. Салом бародарон. Салом ака, номерота навис. Салом брат. Салом алайкум. Салом. Аймитиши. Салом ҳама каса. Салом алайкум. Худо шуморо аккурат кайста. Зинда бошӣ ака. Срочно ахта кор дорам, илтимос, номерота навис. Инстаграм да нависе, иншаллоҳ ҷавобша мегардонем ягон як ҳафта пас. Салом, салом Коля брат, ховра. Ёни кофтеста мекушата қапа. Ёни бародарай, бародар. Ёни кати чақчақҳои сос кардагим. Э, не, братан, чо кардем? Салом бачаҳои. Зинда бошӣ бародарҷон. Ҳикматҷон, зинда бошӣ, шернар, ҳисори шодмон. Як пиёла чой. Гап нестай, Руслан. Спасибо, что ты есть, брат. Спасибо, родной. Регистрация чанд сум мекунӣ? Намекунам ҳозир регистрация, братан. Салом, брат, саломат бошед. Иншаалло, раҳои шав, ба регистрация мекунем. Салом, ака Коля. Салом, салом, ака, номеро такҷо. Салом, салом. Номеро фақат Инстаграм да метавонед нависем, бародарҷоно. Ака, якас 190 000 қарздора да ҳамин Москва, 20 рӯз мешавад, сума надодеста, ирӯз пага мегуфта. Салом, ака. Авача, ту тоҷикӣ? Авача, невисам, бо тоҷикӣ гап задестам. Худованди меҳрубон, сарбаланд бошӣ, бародар, зиндаву саломат бошӣ. Мехоҳӣ ғалти ютуб? Сози, ака, хубӣ, ғарибача, шукрона Аллоҳ. Салом, бачакҳои нав дуромадагӣ, ҳама каса. Садои Москва, чӣ ба намехонӣ мара, намехонӣ? Хушбахт, хондестам, брат, мара. Салом, салом, айёвон, салом, айёвон. Тарсидӣ? Ай худо метарсам, ай худо. Эвонӣ чӣ ба ман метарсидам? Айёвон пастар кикинаде. Салом, хасбиксозӣ. О, хасбиксозӣ аст, биги дега. Не, даф кун, басай. Салом, салом, ҳама каса, ҳар куҷое бошӣ, дар паси бародаро бошӣ. Ака, ту ҳастӣ, мардуми мо дилпуранд, бародар, зинда бошӣ, шеринар далер. Салом, Комрон, армян конкретно пул наметша, чо кунем? Адресоша дар Инстаграм нависта парто, қатъи номерои телефонаш, номи хитам нависта парто. Салом алайкум, салом алайкум, салом алайкум аз Челябинск. Салом, ака, номеро тате. Ман ҳам ай худо метарсам, ғарибача. Ҳама бояд ай худо битарсанд, на то ки аману ту. Ту дар ҳамин ҳаёт чӣ кора буд мекунӣ? Ҳамин Коля мега, ҳама Коля мега. Хасбиксозӣ, худути хасбик, брат. Ман Комронҷон ном дорам, Комроншоҳ. Салом, ака, бо чӣ саргардонӣ? Хай, кори мо як ҳаёт саргардонӣ, брат. Дар Москва встретились, общались, дай пару совет. Руслан, брат, напиши, пожалуйста, в Инстаграм, я тебе отвечаю потом. Ака Коля, менто қабидан, чӣ кунем? Барои чӣ қабидан, брат? Эмиграционкат просроченный боша, 5000 штрафат мекунанд, ҷавобат метиҳанд. Салом алайкум, брат, илтимос, як чечен пула надодеста, биё ҳамин кора ҳал кунем, брат, илтимос. Номерои анами чӣ хеле кози нам хали чизи ютуб кати навистести ку, анам хали номерои ам чечен парта, ҳози зангш мезанем, ҳози дар прямой эфир зангш мезанем. Салом алайкум, Коля, брат. Салом, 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 Коля, брат, салом, салом, айноми бачаҳои Истанбул. Ака, лайка биқам, лайка бизане, шатакати. Расул салом мега, акай Комрон, саломус бугун. 152 ка. Ака Коля, як бор кепката нагирифтем, ами 2000 одам шава мегирем идов. Салом, ака, чӣ ба иқа гап гнать мекунӣ? Чия гнать кардем, брат? Салом, ҳамчер як мошенник буромада. Ака, мо бо ту, зинда бошӣ, брат. Жизнь, жизнь, зинда бошӣ, ака Коля. Номерои Ёвонира бите, права наркора намекунад дига, права бас кардага, права кини Ёвонӣ. Салом, ака, Москва бо бачаҳои Бохтар. Зинда бошем, бачаҳои Бохтар. Чо кардӣ коро? Диди, занг мезананд, нахали одамо ҷамъ. Ака, илтимос, ҷавоби маро надодӣ. Инстаграм да нависен, иншаалло мешавад, ҷавобтон наметем, оли кормон бисёра, медонам. Ака Комрон, як бор бачаҳои Ҳисор ҷавоб де, як мошин аренда дар кор буд. Эраҷон, брат, бачаҳои любой ҷоя ҷавоб метиҳем. Шеринар, чӣ хали мошин аренда? Ман надорум мошин, братҷон, часпид ку. Ака Коля, через Белоруссия метавонам рафтам Москва? Бародар, рафтам, 500-та лайк кунем, брато. Намедонам, касе ҳасти, бародар, илтимос, дар ҳамин эфир боши, занг назан. Ҳозир ҳамин телефони чизм дуромадагим. Расул солник, салом. 903 800 83 92. Расул ака, ҳамун мара хон, акаҷон. Умед чира хонум, брат, салом, ай бачаҳои Вахш. Не, не, накун, накоз қисм мебарам. Шумо ай Ҳисор, ай Белайдуз, брат? Не, брат, ай Белайдуз нестам, ай Дараи Алмосиам. Номерота гӯ, ака. Салом алайкум, Комрон родной. Эмомалӣ Азизов, салом, брат. Валейкум салом. Салом, ака Колия, салом, салом, ай номи бачаҳои Саратов, Кулов. Зинда бошем, бародарои Саратов. Ҳоҷӣ, салом, ай номи ман. Комрон, просто на ман метиё, илтимос, ҷавоб деҳ, ака. Комроншо Расул мега, кепка навш оварда. Ватсап да ё Инстаграм да партоя гӯ. Лайка задам, кабуд шид. Касе гапҳои зиёд не фаҳмидем. Ма ту Ҳисор бошӣ, ман Сангара шаҳрам. Ин додарам ман кадомеш гап мезанам, меоям, мегӯмаш. Мақсад ягон кори, ягон кори неправильно. Вай номардо бисёр ай, хиҷа ҳама мардо шиштага. Вай аҳамият натегӯ, касе ҳаст. Комони зинда, Комрон мада рава дар кора мада ман додари шумо. Мардак бошам, бояд мехе дастгирӣ кунад, бояд ита бигирем ба. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Мега, кепкаша гира, нава меқапа. Ай мебиёрӣ, по факту кор мекунем. Ака. Просто наоборот, бояд шинос надорӣ. Чӣ кунӣ, бояд нехе мақсад чӣ хела. РВП Инстаграм да касе нависа, як одама гуфтагӣ мегирем, ЗАГС кати тока. Агар ЗАГС надошта бошад дар Тоҷикистон, як одам да метавонам гражданство гирифта тиюм. Салому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ака Коля, як ҷои кор гуфтӣ, занг задем, ошхона гирифт. Охи ҳамон видеоя то охирша тамошо кунем, бародарҷоно. Ҷои кор гуфтем, мегӣ, ҷои кор гуфтем, бародар, видео охирш дад, ҷои кора номерош ҳадел намондагем. Як бор ҳамонро хушрӯ тамошо кунем, бачаҳо. Видеои қакша тамошо мекунем, номерои ошхонара, рекламаи акая мондагем. 354 рӯзшана, 354. 354. 57. Я хочу РФ. Як одам да фақат, бародаро, ҳамин Инстаграм выбирать мекунем, як одам. ЗАГС дорӣ ту? ЗАГС надошта боша, илтимос, ҳазор бор мефаҳмонем, ки бародаро, кадоме ки ЗАГС надора, як кас наметонем када. Занг мезанам, ман ЗАГС дорум, чӣ хали кунам? Чанд сум мекунӣ? Фай, по факту гап пеш. Номерота бинавис, ака. Инстаграм да нависен, иншааллоҳ. Ассалому алайкум. Проблема пулай 4 моҳ шид, чӣ ҳалш кунем, чӣ ҳалш кунем? Хуршедҷон, Инстаграм Коля Таджик. Рисикати нависен. Ты только что звонила. Номерота бинавис, ака. Коля ака, номерота те як. Коля, ты звонил, да? Я сума гирифтан дар. Коля ака, номерота те як. Як ҷо. Только что звонил, да? Инстаграм да нависем, бародар, Коля ака, номерота. Что, что, что? Бира, би, я бо занг задам, мезани? Чӣ мега? Что, что, иро ҳоҷа, куниш мера чӣ? Астағфируллоҳ, Қуръон нака, ака, ба худо. Просто дар инҷа ба худо неправильно бад мешава, ака. Ҳоз номероша мемонем, ҳама бачаҳо занг мезананд. Ака Коля, зинда ҳастӣ ҳамин ҷода? Бале, бародарҷон, ҳамин ҷодаем. Ака, пули 11 одам 2 800 000.